подписчикои Таҷикблог, инак боз бо шумо ҳастем. Қарор дорем дар шаҳри Истамбул, дар варзишгоҳи Водафон Арена. Хеле мебинед дар хафои мо Водафон Арена, ин варзишгоҳи Бешикташ Арена мебошад. Имрӯз омадем, чун дар видеои гузашта ваъда карда будем ки ба дигар шаҳрҳои Европа, ба дигар давлатҳои Европа чун навбат ба навбат мерем. Инак имрӯз қарор дорем дар яъне Истамбул, пойтахти Туркия. Имрӯз бозӣ мо аз ин варзишгоҳ ҳаст, чун дар пишти мо мебинед унҷо соҳил аст, яъне Чорни море мегӯянд русҳо. Ин ҳамун Водафон Аренаш, хеле гуфтем дасти рост Чорни море. имрӯза бозӣ рости гап соати 8:00 ба вақти Туркияи вақти ё дере бадай не ки ин стадион хубиш да ҳамия ки пашти айрӯи гуфтаҳои интернетӣ ҳар як бозӣ ки домашний бозӣ мекунад пашти полни мешава барои дастгирии сахти бадай. Бешикташ имсол плей-оффи лигаи Европа баромадагия 18 дура соперник шад. Ва мо омадем як видеои хуб аз инҷо кунем, яъне Водафон Арена. Бо мо бошед. Инҷо стадионай Бешикташ, байрақ штофтистай. Инҷо соҳилай, як кафештага амҷо параш соҳилай. Главное инеста дарахту мешад мекунанда. Масҷидай нав пешина хона баромадем. Беҳтариш да ҳаминае ки байни якдигариш 50 метр фарқият мекунад. Мерай масҷид, стадион, чӣ хеле гуфтум, соҳил. Ина хеле истироҳада зиндагӣ мекунанд турку. Масҷиди гуфтагим, унҷо соҳил. Ина ҷа Бешикташ стадионош Водафон Арена меганша. Дар қатори Галатасарай, Фенербахче дар чемпионати Туркия ҳоли дуюм лигада ягон бор нағалтидай. Имсол лига Европада плей-офф баромадагай мебинем чӣ хел бозӣ мекунад Бешикташ. Муҳим дар он ки масҷид 5 вақт намоз аст. Аз он баланд метиҳанд, ҳама мардум ҷамъ мешаванд. Ин беҳтар аст. ин ҳамун се формае ки имсол бозӣ мекунад Бешикташ. домашний дора, въездной дора. инаш стадион шай, чӣ хеле гуфтум, Водафон Арена. Кани ам магазин ам дошта, кани магазинеш дурем чӣ гапай. На форма шай 600 лира, қариб $30 мешава. Redmonds турко нағз мебинам. Номад дар поён нависам, дар булоне. Чӣ хеле гуфтум? 600 лира, $599. қариб $30. нархҳои чем Англия инҷа арзонтар. Шун ҳар вақта Водафон Арена вертолет хати амнияташ ҳамта полис бисёре ки амнияташ вазбини вадайда на самом деле Туркияро. Короче, масъалаи билетгирӣ ҳам инҷа камтар қиинтар будай. Аввал пасолик мегӯянд ҳам картара мегирӣ, баъд билет мешидай, не ки имрӯза бозида врияд мо меғалтим намеғалтим, барои ки пасолика бояд 2-3 рӯз пеш дар сайти Бешикташ регистратсия мекардӣ, баъд медодиям. мо ки дина ай Лондон фуромадем, ай Лондон мақсад Истамбул фуромадем, имрӯз бозӣ омадем. Попробовать мегирем перекупчико. Пасоликаш ҳамун яъне членство аъзои клуб мешидай, ба метуни ҳар як бозида як билет гирӣ. ҳозираш дар рости гап ҳам перекупчико ҳам намеоем, не мардумам қатори мо билет гуфтесиям. Попробовать мекунем он каса мақсад ягон сум зиёдтар тему
او ندرویم ما بدرویم این روش پروباد میکنیم که همه مسئله کارتش هم اینجا باز میمده اینجا فهمیده گیرد نه که لوبو جدا способ روحی دیم است یعنی پریکوپچیکو بکویم پریکوپچیکویا نه چخیلی میبینی مردم هم ما خونه رفته سگشته اگه همه بیان تماشا میکنن ساعتی 7 اما بلیتاشون قطعی راستی گپ شدن شد نمیفهمم یا نفهمیدم برای من امروزی گپ اول اینترنت ندارم که بینم اینترنت چی گپ رفته است اتل میرم وای فای اتل خاطی میبینیم نه برادر ها همه رفته است بوزی استادیون درام اومدیم تماشا میکردیم و میگفتیم برای شوم بودنش نبودنش استادیون короче по домам ассалому алейкум я бор дигар подписчикои таҷикулло инак боз бо шумо ҳастем хеле гуфтем қарор дорем дар Истанбул рости гап ният карда будем ки бозии Бешикташа видео кунем дар канал мо бизорем аз хабарҳои телевизионӣ чун хабар доред дар центри Истанбул таркишу амал омад як зан худро тарк конд чанд қурбонӣ шуд рости гап гуфта будем ки имрӯз бозӣ соати 7 баргузор мешава ба вақти Истанбул бозии Бешиктош бозиро рости гап атминид карданд имрӯз мотами миллӣ аст дар на танҳо Истанбул балки дар ҷумҳурии Туркия тамоми хабарҳои ҷаҳонӣ инро медонанд росташро гӯям ҳоли ростӣ намедонем бозӣ кай аст мо хостем аз ҳамун ҷои ҳодисае ки дар ин ҷо он зан худро тарк монда буд чанд навор гирем ва бимонем сабаби пахш нашудани бозии Бешикташ иншалло дар оянда ваъда мекунем бозиҳои Бешикташ да ягонташ дағалтем рости гап мо ният доштем аку бисёр нестем тӯли 2 рӯз инҷоем аз ин ҷо мо дигар давлат мепарем мерем рости гап инҷо ниятамон дигар чи аст нахостам ин навороро гузорам не ки виҷдони мардӣ қабул намекунад инҷо бубинед инҷо пушти моро мебинед инҷо ҳамон ҳодиса аст инҷо хабарнигоро ҷамъ шудан аз тамоми гӯшаи Туркия ҷаҳон хулоса бо мо бошед як чанд кадр мемонам тамошо кунед хулоса мебаварад худоҳофиз хеле гуфтум ҷош инами ҷай инами инҷо ҳама наворбардорро ҷамъ шудагиянд инами центри сурхира мебинед ҷош ҳамин ҷая да ҳамҷа чӣ метар кунам инҷа чанд мағозаҳоям хароб мешаванд рости гап ин чизи мо нест навор кунем не ки чизи хеле гуфтум бояд ҷаҳон инро дона ина магазинама хароб шуда буд имсаҳар таъмир карданаш бубинед чӣ хел мардум ҷамъ шуданд инҷо бале мушкиле аст конечно чӣ хеле мебине магазина таъмир доранд навҷа навистагиянд ин райони Касимай дар Истанбул навҷа бо англисӣ бо туркӣ нависта шудаем